ассалому алайкум дӯстони азиз, субҳи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз аллакай 5 декабри соли 2022 шукронаи худованд ки дар тоҷикистон дар душанбеи азиз барфи аввал зада истодааст. ҳамаи шуморо муборакбод мегӯем. рости чанд қадар тамоми мардуми тоҷик ин хел барфро интизор буданд. бениҳоят барфи зебо зада истодааст, бо шадид, бо шиддат. чунон барфи зебо аст ки бовар кунед ногуфтанӣ. аллакай ина гудако буромадиам барфбозӣ доранд. иброҳим, билол, барф чӣ хел аст? Барф зӯран ки бои хали барфа интизор будем. Барфи зебо, барфи сафед. анаи бачаи азизи мо Абдухолиқҷон. Абдухолиқ дишки билола дишки ба барф бизан. Барф гизан, барф гизан. Барф чӣ хеле Абдухолиқ? Хушрӯа? Молодец. Бачаи хушрӯи дадаш. Зинда бошед дӯстони азиз. бори дигар ба тамоми шумо тамоми хушои зиндагиро орзуманд ҳастам. худо кунад ки ҳар рӯз, ҳар лаҳза, ҳар соат, албатта зимистон бе барф маънӣ надорад. зеби зимистон барф аст. худо кунад то буромадани зимистон ҳамин хел барфҳои зебо боридан бигирад. боқӣ дар амони худованд бошед. ба ҳамаи шумо саломатӣ, хушбахтӣ, хирсандӣ орзуманд ҳастам. зинда бошед.